кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон оғози қабули ҳуҷҷатҳо барои дохил шудан ба донишгоҳҳои махсуси низомии хадамоти федералии амният ва хадамоти федералии мудофиавии Русияро эълон кард. Маълумоти дахлдор дар сомонаи Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон пайдо гардид. Тибқи гузориш, қабули ҳуҷҷатҳо аз 22 январ то 2 марти соли ҷорӣ сурат хоҳад гирифт. барои сокинони вилояти Чуйский мусоҳиба дар шаҳри Бишкек баргузор хоҳад шуд. География устремлений международных террористических организаций становится все шире. ёдрас мекунем, ки Қирғизистон чун дигар кишварҳои Осиёи марказӣ таҳти нуфузи мустамликавии Русия қарор дорад. Рӯзноманигори маъруфи қирғиз Перизат Қирғизбоева вазъиятро чунин шарҳ дод. Влиятельные страны мира, как Америка, кишварҳои бо нуфузи ҷаҳон аз қабили Амрико, Бритониё, Русия, Фаронса, Иттиҳоди Шӯравӣ дар замони гузашта мекӯшанд, ки бо роҳҳои гуногун ва воситаҳо ба давлатҳои гуногун таъсир гузаронанд, аз ҷумла тавассути таълиму тарбияи кадрҳои низомӣ, дипломатҳо, хадамоти махсус ва ин чорабинӣ низ ба ин мувофиқат мекунад. ташаккул намудани кадрҳо дар Кумитаи давлатии амнияти миллӣ муддати тӯлонӣ аст, ки аз ҷониби муассисаҳои таълимии хадамоти махсуси Русия сурат мегирад ва хатмкунандагони ин муассисаҳо дар боло рафтан дар мансаб дар вазифаҳои асосӣ авлавият мегиранд. ҳамин тавр мо мушоҳида менамоем, ки Русия кӯшиш дорад дар оянда нуфузашро дар Қирғизистон афзоиш диҳад ва суоле боқӣ мемонад, ки сиёсатмадорон ва роҳбарияти Қирғизистон ба куҷо менигаранд. И Россия для нас это надежный, близкий, верный союзник и важный долгосрочный стратегический партнер.